Навик МС ва Шахер. ду репери тоҷик бо нашри Наворе аз Барон хостанд ки машинникӣ накунаду аз Абдурозиқ бахшиш пурсад. пас аз нашри навори 43 дақиқагии Барон ки шаби 17 ноябр ба фазои маҷозӣ роҳ ёфта буд, дигар ҳар нафаре ки камераву микрофон дошт дар ин бора видеое сохта паҳн карданд. аксари наворҳо ба пуштибонии Барон ва зидди Абдурозиқ буданд, вале рӯзи гузашта маҷрои танқиду вокунишҳо дигар тараф шуд, зеро Навик МС ва Шахер ду репери тоҷик бо нашри Наворе аз аввал ҳамкориҳои Барон ва Абдурозиқ гуфтанд ва таъкид намуданд ки Барон бояд аз Абдурозиқ бахшиш пурсад. вақте ки мо навори аввалро аз ҳаёти Абдурозиқ дар YouTube мондем, Барон гуфт ки агар ҳамин видео 100 000 просмотр гирад, Абдурозиқро ба Душанбе меорам. вақте ки видео дар 5-6 соат зиёда аз 100 000 тамошобин пайдо кард, Барон кӯдакро аз панҷакен овард ва ин факт аст ки Барон Абдурозиқро барои дастгирӣ не, барои бизнес овард. пас аз муроҷиати ин ду репер, наворҳои дигар ҳам ба ҷонибдории Абдурозиқ пайдо шуданд.